алейкум. ҳозир мо оиди хориши чашм суҳбат мекунем. оиди худи чашм, мавзӯи чашм як мо алоҳида суҳбат хоҳем кард, яъне дар васеътар оиди ин мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳозир бошад танҳо оиди хориши чашм. хориши чашм мумкин аст, дар хориши чашм мумкин аст пилк ҳам сурх шавад ва реш гардад. яъне бо кадом сабаб? сабабаш рехта шудани рутубати шур аст аз сар ё боло хестани бӯи бағал аз поин ба чашм мебошад. мо танҳо се тавсияи асосиро пешниҳод мекунем оиди ин мавзӯъ. 5 грамм сабир. Сабирро сабра меган, русиқати алое меган. ман ин 5 грамм ҳамин сабирро хӯрдан ё оби онро ба чашм кашидан хориши чашмро дафт мекунад. шохҳои наврустаи биҳиро, яъне ҳамин шохҳое ки нав мерӯяд, шохҳои нав баромадаи биҳӣ ё баргҳои наврустаи онро сохта хокистарашро чун сурма ба чашм кашем, хориши чашмро дафт мекунад. асалро бо оби пиёз даромехта ба чашм кашидан хориши чашмро дафт мекунад. ман ҳамин се тавсие буд ки мо пешниҳод кардем. боқӣ дар амони худованд бошед.